масъулини шаҳри Бохтар ба хонаи Аслан Менеқулов, аскари тоҷик ки дар даргириҳои рӯзҳои ахир дар марзи Тоҷикистон бо Қирғизистон шаҳид шуд, рафтанд ва ба волидони марҳум тассалият гуфтанд. шаҳрдори Бохтар ва муовини аввали раиси вилояти Хатлон ба хонаи аскари шаҳидшудаи тоҷик рафта, ба падару модари марҳум изҳори ҳамдардӣ амиқ карданд. ҳамчунин ба хонаводаи марҳум Аслан Менеқулов аз ҷониби масъулин кӯмак расонида шуд. ёдовар мешавем ки Аслан Менеқулов, сокини шаҳри Бохтар, рӯзи 14 сентябри соли ҷорӣ дар муноқишаи сарҳадӣ байни Тоҷикистону Қирғизистон кушта шуд. ӯ аз худ қаҳрамонӣ нишон дод ва барои муҳофизати кишвар қаҳрамонона ба шаҳодат расид. ҷасади марҳум рӯзи 15 сентябр дар зодгоҳ шаҳри Бохтар ба хок супорида шуд. Аслан Менеқулов 3 августи соли 2003 дар кӯчаи Ваҳдати шаҳри Бохтар ба дунё омадааст. баъди хатми муассисаи таълимӣ моҳи апрели соли 2021 ба хизмати ҳарбӣ меравад. мутаассифона 14 сентябри соли 2022 аз ҷониби сарҳадбонони қирғиз ба шаҳодат мерасад.